139 дархост ирсол ва 69 нафар ҷинояткорон ба ҷумҳурӣ истирдод карда шуданд. додситони куллии Тоҷикистон рӯзи 19 март зимни суханронӣ дар ҷаласаи Маҷлиси Миллӣ иттилоъ дод, ки аз аввали соли равон дар Тоҷикистон 314 нафар бо гумони узвият дар Созмони Ихвонулмуслимин муайян карда шуданд ва аз он 150 нафари онҳо ба ҳабс гирифта шуд. Мақомоти ҳифзии ҳуқуқи Тоҷикистон муайян ва боздошти аъзоёни боқимондаи созмонро, ки дар кишвар манъ карда шудааст, идома доранд, гуфт ӯ. Дар байни дастгиршудагон як корманди маъмурияти раиси шаҳри Исфара тақрибан 20 омӯзгор аз донишгоҳҳои гуногуни Тоҷикистон қарор доранд. ихвонӣ ин як ҳаракати сиёсӣ аст, бештар аз он ки як ҳаракати масалан як ёдрас мекунем, ки дастгиркуниҳои оммавии аъзоёни Созмони Ихвонулмуслимин дар аввали сол дар тамоми минтақаҳои кишвар сурат гирифта буд. боздоштшудагон намояндагони табақаҳои мухталифи ҷомеа буда, аз табақаи оддии коргар сар карда то зиёиён мебошанд. ғайр аз ин, ба гуфтаи мақомоти ҳифзии ҳуқуқи Тоҷикистон, соли гузашта 300 наврас ғайриқонунӣ аз ходимони динии маҳаллӣ таълимоти динӣ гирифтаанд. инчунин нисбати 214 нафар барои иштирок дар ҳаракати исломии салафия парвандаҳои ҷиноӣ оғоз гардид. иттиҳоди аврупо ва давлатҳои будубоши онҳо корҳои ҳамарӯза